шаҳри ваҳдат ҳаст. Ва боз се даста баъзе онҳо аввалин бор дар лига якум иштирок мекунанд. Инҳо Ҷиликул аз ноҳияи Дӯстӣ, Рахш аз ноҳияи Восе ва дастаи Шоҳмансури ноҳияи Шоҳмансури шаҳри Душанбе ба қатори дастаҳои лигаи якуми футболи Тоҷикистон шомил шуданд. Хуб, дар умум 16 даста гуфтем имсол рақобатҳоро шурӯъ мекунанд. Инҳо дастаи Ҳулбук аз ноҳияи Восе, клуби футболи Панчер аз ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ, клуби футболи Моҳир аз ноҳияи Ёвон, клуби футболи Сароикамар аз ноҳияи Панҷ, клуби футболи Шодмон аз Ҳисор, клуби футболи Сомон аз ноҳияи Данғара, Рангон аз ноҳияи Рӯдакӣ, Сарҳадчӣ аз ноҳияи Мир Саид Али Ҳамадонӣ, дастаи футболи Мастчоҳ аз ноҳияи Мастчоҳ, Саразм аз шаҳри Панҷакент, дастаи футболи Исфара аз Исфара, хоб дастаи футболи Норак аз шаҳри Норак, дастаи футболи Шоҳмансур, Ҷиликул ва Рахш имсол дар рақобатҳои лигаи якуми футболи Тоҷикистон иштирок мекунанд. Ва маросими қуръапартои мо ҳам бидуни меҳмонҳо ва собиқ футболбозони тими миллии футболи Тоҷикистон фикр мекунам ҳеҷ аст. Ва имрӯз мо ду нафар меҳмон дорем, меҳмони асосие ки дар маросими қуръакашии лигаи якум иштирок мекунанд. Инҳо чемпиони дукаратаи Тоҷикистон дар ҳайати клуби футболи Вахш, беҳтарин бозингари Тоҷикистон дар соли 2003, се маротиба беҳтарин дарвозабон дар Тоҷикистон Аслиддин Ҳабибуллоев. Даъват мекунем ҳоли Аслиддин Ҳабибуллоевро ба саҳна. хоҳиш мекунем дар назди сабади сурх истед ва тавре медонем солҳои охир шумо аслан фаъолияти мураббигиро дар дастаҳои лигаи оливу якум анҷом намедиҳед. Ҳоло агар хато накунам, бештар ба тарбияи футболбозони наврас таваҷҷӯҳ доред. оё пешниҳодот набуд махсусан аз ҷониби ҳадяқал дастаҳои лигаи якум ки имсол шумораи дастаҳое ки мехоҳанд ба лигаи олӣ баранд хеле ва хеле зиёд аст? салому алайкум аввалан муҳтарам ҳозирин, намояндаҳои дастаҳо роҳбарияти Федератсияи футболи Тоҷикистон. пеш аз ҳама таманниятонро мекунем ки мавсими нави соли 2026 ба ин дастаҳои лигаи якум шавқовар пурмазмун гузарад ва мухлисон аз тамошои футбол баҳра баранд. ва воиди саволи шумо пешниҳодо буданд албат аз дастаҳои якуми лигаи Тоҷикистон, вале баъзе дастаҳое ҳастанд ки фақат мехоҳанд ки иштирок кунанд. Иштирок кунанду дар дастаи лигаи аввал мақсаду мароми аниқ дақиқ надоранд ва банда чӣ хеле ки шумо медонед бисёр масъулият ҳис мекунем, мехоҳем дастае бошад ки якон мақсади ҳадафи аниқ дақиқ дошта бошад барои иҷрои ин ҳадафҳо мубориза баранд. бале, ташаккури зиёд ва бовар дорем ки фаъолияти мураббигии шумо барои солҳои баъдӣ боз ҳам хубтар мешавад ва тавре медонем дар академияи клуби футболи Истиқлол шуда кор мекунед. Академияи футболи Тоҷикистон наврасони то синни 16 сола сармураббӣ ҳастед? мураббии дарвозабон. муваффақият ба шумо. дӯстони азиз, Аслиддин Ҳабибуллоев буданд, собиқ дарвозабони тими миллӣ ки имрӯз дар маросими мо меҳмони ифтихорӣ хоҳанд буд. ва нафари дигаре ки ҳоло ба саҳна даъват мекунем ва ҳамроҳи Аслиддин Ҳабибуллоев маросими қуръакаширо ба он кас баргузор мекунем. чемпиони панҷкаратаи Тоҷикистон дар ҳайати дастаи Истиқлол, беҳтарин футболбози Тоҷикистон дар соли 2014 Нуриддин Давронов. Нуриддин, хуш омадед ба маросими қуръакашӣ ва шумо аз зумраи он футболбозоне ҳастед ки ҳеҷ гоҳ дар лига якум бозӣ накардаед. чаро ҳамин гуна ҳолат буд? оё дар авҷи футболбозӣ шумо бештар мехостед ки дар лигаи олӣ бозӣ кунед? ташаккури зиёд. Сараввал ҳозирини гиромӣ, бо саршавии мавсими нави футболи меҳан ҳамаи шуморо табрик мекунам. бобо хато кардӣ, дар лигаи аввал бозӣ кардам аз дастаи Истиқлол ки агар хато накунам соли 2007? бале, ки дар он ҷо мо 4 бозӣ гузарондем. дар он вақтҳо ҳимоятгар будам. аммо як мавсим не ба назар? Не, як мавсим бо забони рӯси пулка мегуфтанд агар хато накунам. 4 бозӣ анҷом додем ва дастаи Истиқлолро ба лигаи олӣ бароварда, баъд аз он баргаштем ба дигар дастаҳо. бале, Локомотиви Москав. саломат бошед. ба назари ҳардуи шумо имсол дар рақобатҳои лигаи якум кадом даста фаворит аст, кадом даста афзалияти бештар дорад ва кадом даста ба назари шумо
нисбат ба дигар тимҳо шонси беҳтари баромадан ба лигаи олиро дорад? пешгӯӣ кардан бисёр душвор аст, барои он ки мумкин дар байни дастаҳои лигаи аввал ягон дастае ба монанди Лестер пайдо шавад ё ки ягон мураббӣ ба монанди Клаудио Раньери ки 2016 дастаи Лестерро ба лигаи олии дастаи чемпионати Англия баровард. Барои ҳам пешгӯӣ кардан бисёр душвор аст ва ногуфтан он ки байни дастаҳои лигаи аввал дастаҳое ҳастанд ки 5-6 дастае ки таҷрибаи иштирок дар байни дастаҳои лигаи олӣ доранд. Ба монанди дастаи Хулбук, Паншер, Шодмон, ногуфтан он ки солҳои аввали 90 яке аз дастаҳои пурқуввати дастаи лигаи олӣ буд. Инчунин дастаи Сарои Камар чандин сола баромад карда буданд. Байни ин дастаҳо фикр мекунам рақобат бисёр тезтун мезгаранд ва ногуфтан намонад ки дастаҳое ки ба лигаи аввал роҳхат гирифтанд ба монанди дастаи Рахш фикр мекунам ки муқобилиятро бисёр пуршиддат мекунад, пурзур мекунад ба муқобили дастаҳое ки ҳадаф доранд барои лигаи олӣ баровардан ва мақсад доранд ки дар байни дастаҳои пешқадам ҷой гиранд ва ногуфта намонад ки имсола мавсими соли 2026 байни дастаҳои лигаи якум ва бисёр пурсида ва шавқовар мегузарад, фикр мекунам ва бисёр тамошобоб мешавад. шумо чӣ назар доред Нуриддин? фикр мекунам ки устод бисёртар иттилоъ дорад дар бораи лигаи якум. фикр мекунам дастаи Хулбук, барои он ки аз бозиҳои ҷоми ФФТ хабардор будем ва тамошо мекардам ва дастаи Хулбук футболи хуб нишон дод ва дар финал ҳам муваффақ шуд. бале, дар финал муваффақ шуд ва ҷомро ба даст гирифт. фикр мекунам ки имсол дастаи Хулбук ба лигаи олӣ меборад, барои он ки мураббии варзидаи футболи меҳан Мамаҷон Ҳамидуллоев дар онҷо фаъолият мекунад. бале. ташаккури зиёд. мо албатта ба ҳама дастаҳо барор мехоҳем дар лигаи якум ва баъзе тимҳо мураббиёни хубро ҳам ба ҳайати худ ҷалб карданд. яке аз онҳо ин дастаи Моҳири Ёвон ҳам буд. тавре хабар доред, Мубин Эргашев яке аз мураббиёни варзидаи футболи кишварамон ба симати сармураббии дастаи Моҳир даъват шуд ва ҳамчунин ба ҳайси ёрдамчи Юсуф Рабиев ҳам онҷо агар хато накунам даъват шуданд. шояд ин даста ҳам метавонад рақобатпазир бошад. хуб дӯстони азиз, мо маросими қуръакаширо оғоз мекунем. тавре медонед дар дохили сабадҳо рангҳои сурх ва зард ҳаст. хуб дар дохили сабади аввал ки ранги зард ҳаст рақамҳо ҷойгир карда шуданд ва дар дохили сабади сурх 16 даста онҷо ҳастанд. сараввал албатта рақам берун бароварда мешавад аз сабад ки мутасадди аст Нуриддин Давронов ва баъдан дастаҳо албатта берун бароварда мешаванд. барои мисол агар рафту рақами 8 ё 9 барои мисол берун баромад ва аз сабади сурх як даста берун карда мешавад ва тибқи ҳамин рақамгузорӣ навишта мешавад дар умуман ҷадвале ки тартиб дода мешавад. ногуфта намонад ки бозиҳои ё оғози мавсими имсолаи лигаи футболи Тоҷикистон дар тарихи 3 апрел шурӯъ мешавад ва ҳамин тавр бозиҳо 4-5 апрел ҳам идома хоҳанд кард. хуб шумо омода бошед, шурӯъ мекунем маросими қуръакаширо дӯстони азиз ва шурӯъ менамоем аз Нуриддин Давронов. рақами аввалине ки ҳоло берун карда мешавад. каме тоб медиҳем Нуриддин ба хотири он ки шаффофтар сурат гирад ва як рақамро берун мекунем. рақами 6. хуб рақами 6 дӯстони азиз. хуб ҳоло мебинем ки таҳти рақами 6 кадом даста мавқеъ мегирад дар рӯи хат. як чиро қайд кунам ки соли гузашта дар маросими қуръакашӣ банда иштирок карда будам, мухлиси Парвоз будам. мухлиси Парвоз будед? имсол чӣ? ин сол намегӯям. махфӣ аст? дастаи Парвоз қаҳрамон шуданд. ин сол мухлиси ҳамаи кадом дастае ки шумо мухлисӣ кунед шояд қаҳрамон ин сол мухлиси ҳамаи дастаҳо хони он ҳастам ки ҳамаи дастаҳо баромади хуб кунанд, бозиҳо ҷолибу диққат ҷалбкунанда гузаранд. хуб дастаи клуби футболи Саразм. Саразм аз шаҳри Панҷакен таҳти рақами 6 ҷойгир мешавад. бовар дорем ки Саразм ҳатман талош мекунад, чунки Панҷакен яке аз шаҳрҳои футболӣ ҳам ҳаст, хеле мухлисони зиёд ҳам дорад ва воқеан ҳам аз Водии Зарафшон як даста намерасад дар рақобатҳои лигаи олӣ. бовар дорем ки ин корро бошгоҳи футболи Саразм пиёда мекунад ва метавонад роҳат гирад ба
лигаи олӣ. Хуб Нуриддин оғоз мекунем. Шумо кадом дастаро мухлисӣ мекунед Нуриддин? Хуб дастае ки бештар ба он таваҷҷӯҳ доред ва андаке майл доред ки онҳо шояд ғалаба кунанд, шояд муваффақ шаванд. дастаи моҳирро моҳир ба хотири мубин эргашт. бале устод бо ин мураббии фаризаи футболи меҳан солҳои зиёд кор кардем, ҳам дар мунтахаб, ҳам дар дастаи истиқлол ва имсол фикр мекунам моҳир ёвонро дастгирӣ мекунам. бошад. Ба дастаи моҳири ёвон ҳам барор мехоҳем. Рақами 4. Рақами 4 бинандаи азиз ва ҳоло мебинем ки таҳти рақами 4 кадом даста номнавис мешавад. ин сол овозо аст ки гӯё ки ба ҷои дастаи душанбе дастаи наврасони то 16 сола баромад мекунад. Наврасони то 16 соли Тоҷикистон. банда дар ҳамон ҷо фаъолият мекунам. шумо ҳамчун сармураббии дастаи наврасони 16 мураббии дарвозабонҳо. Хуб клуби футболи Ҷиликул ноҳияи дӯстӣ. хуб клуби футболи Ҷиликул ва тавре гуфтем дӯстони азиз, ин даста бори аввал дар бозиҳои лигаи якум иштирок мекунад аз ноҳияи дӯстӣ ва ин дастаи навкор ҳам барор мехоҳем. хуб асли ҳабибуллои гуфтанд ки дастаи душанберо имсол албатта дар лигаи якум ҳамчун мураббии устод ҳамчун мураббӣ мебошад, ҳамчун директори академия. шумо ҳам муаззаф ҳастед. Ба дастаи душанбе ҳам барор мехоҳем дӯстони азиз. хуб идома медиҳем Нуриддин. ва соли гузашта агар хато накунам душанбе дорандаи зинаи сеюми рақобатҳои лигаи якум шуда буд. хуб рақами 15. рақами 15 бинандаи азиз ва ҳоло мебинем ки рақами таҳти рақами 15 кадом даста инҷо навишта мешавад. агар рафту душанбе имсол ҳадяқал ба сегона шомил нашавад чи? соли гузашта онҳо дорандаи медалҳои биринҷии лига якум шуданд. клуби футболи Сарҳадчӣ ноҳияи Мир Саид Алӣ Ҳамадонӣ. клуби футболи Сарҳадчӣ дӯстони азиз ҳоло навишта мешавад таҳти рақами 15. то оғози мавсим вақт ҳаст аллакай бобоҷон дар пеш барои наврасони 16 сола иштирок дар бозиҳои кафа дар шаҳри Тошкент. баъди ҳамин бозиҳо фикр мекунам ки мақсаду аниқ дақиқ мекунам барои иштирок дар лигаи якум. муваффақият. хуб рақами навбатӣ 12. рақами 12 ҳоло мебинем зери рақами 12 кадом даста навишта мешавад. Ҳулбук ноҳияи Восе. клуби футболи Ҳулбук дастае ки соли гузашта аз лигаи олӣ ба лигаи якум рафт ва имсол аллакай онҳо барандаи ҷоми Федератсияи футболи Тоҷикистон шуданд. дар финал тими Барқчиро шикаст доданд. фикр мекунам бо роҳбарии Маҳмадҷон Ҳабибуллоев Ҳулбук ҳам вазифаи асосияш боз рохат ба лигаи олӣ аст ва имсол мо дерби Восеро мебинем. дӯстони азиз як тими навкор ҳам аст дастаи Рахш ки баъдан дар мавриди он суҳбат мекунем. хуб Нуриддин Давронов. рақами навбатӣ 3. рақами 3 ва ҳоло мебинем ки таҳти рақами 3 кадом даста инҷо аз сабад берун меояд. мо дар мавриди дастаҳое ки бинандаҳои азиз камбаҳо ҳастанд, тимҳое ки шояд аслан ҳадаф надоранд. футболи Шоҳмансур. Шоҳмансур яке аз ҳамон дастаҳое ки соли гузашта дар лигаи дуввум муваффақ шуд ва натиҷаи хуб гирифт ва рохат ба лигаи якумро ба даст овард. мебинем ки имсол ин даста ки намоянда аз пойтахти Тоҷикистон ҳаст ба чӣ натиҷа ноил мешавад. рақами 9. рақами 9 дӯстони азиз ва ҳоло зери рақами 9 мебинем кадом даста инҷо берун мешавад. 5 тим аллакай мавқеаш муайян шуд. клуби футболи Паншер. клуби футболи Паншер аз ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ дастае ки соли гузашта дар лигаи олӣ бозӣ кард вале бинобар сабаби натиҷаҳои начандон хуб даста рафт ба лигаи якум. дар мавриди Паншер нагуфтем чунки тими таҷрибадор аст, медонад аллакай
сатҳу сифати рақобатҳоро чаро ин дастаро ба қатори яке аз довталабон шомил накардем? Ҳарчанд шумо болотар гуфтед дар қатори масалан ҳулбук ва дигар тимҳо. дастаи паншир ҳам шонси хуб дорад барои лигаи олӣ баромадан, чунки бисёр бозингарон таҷрибаи бозӣ дар лигаи олиро доранд ва мураббии хориҷие ки дар он ҷо фаъолият мекунад фикр мекунам ки самти фаъолияташ бисёр хуб аст, назоррас аст. банда дуруст пеш бозии рафиқона байни дастаҳои паншир ва моҳиро тамошо рафтам. бисёр як услуби системаи бисёр хуб доштанд ва бо натиҷаи 3-0 хатон рақам дастболдор шуданд. фикр мекунам паншир ҳам яке аз муддаии асосӣ аст барои рохат ба лигаи олӣ. бошад. хуб, идома медиҳем маросими қуръакаширо ва ҳоло мебинем ки боз кадом рақам берун мешавад. рақами дуюм. рақами ду ва зери рақами дуюм ҳоло кадом даста номнавис мешавад? сарои камар, дастаи футболи сарои камар. дӯстони азиз, ва тавре ҳоло маълум аст ҷуфти навбатие ки барои мову шумо пешкаш мешавад. ин ҷуфти аввалин аст дар даври аввали рақобатҳо. сарои камар бо тими сарҳадчӣ рақобат мекунад. бисёр як бозии ҷолибро хоҳем дид ва тавре медонед бозии аввалро маҳз дастаи ноҳияи 5 қабул хоҳад кард. хуб, идома медиҳем. ҷуфти аввали даври аввали рақобатҳои лигаи якум, тамошобинони азиз. ва баъдан тақвими бозиҳо ба ин тартиб нашр мешавад ки ҳатман намояндаҳои лигаи якум метавонанд аз он дастрас кунанд. хуб, рақами 16. рақами 16. зери рақами 16 ҳоло кадом даста берун мешавад? клуби футболи исфара, ноҳияи исфара. клуби футболи исфара аз шаҳри исфара ҳаст. ба ин даста мо барор мехоҳем, чунки солҳои охир исфара то як андоза танҳо рақобат карда истодааст ва барои баромадан ба лигаи олӣ талош надорад. мо медонем исфара яке аз шаҳрҳои футболӣ ҳам ҳаст. яке аз собиқ бозингарони тими миллии тоҷикистон аз шаҳри исфара буд, агар хато накунам, Усин Бобоев, ки як замоне беҳтарин нишонзани лигаи олии футболии тоҷикистон ҳам шуд. хуб, идома медиҳем. рақами навбатӣ 14. рақами 14. ҳоло зери рақами 14 кадом даста берун мешавад? ҷуфти дуввум муайян хоҳад шуд. аниқтараш ҳарифи клуби футболи Шоҳмансур. дастаи матчо. дастаи масчо аз ноҳияи масчо ҳарифи дастаи Шоҳмансур дар даври аввал буд ва таҳти рақами 14 берун омад. хуб, Нуриддин Давронов. идома медиҳем. рақами 1. рақами 1. ҳоло зери рақами 1 кадом даста берун мешавад? мебинем ҳарифи дастаи исфара хоҳад буд. клуби футболи рахш. клуби футболи рахш аз ноҳияи бусе ва ин даста ҳам бори аввал ба лигаи якум рохат гирифт. аслан ман мехостам дар даври аввал дерби шавад ҳарифи ҳулбук, вале ба ҳар сурат мо дербиро дар даврҳои баъдӣ мебинем. хуб, идома медиҳем. рақами 7. рақами 7. зери рақами 7 ҳоло дастаи муайян мешавад ки ҳарифаш маълум нест. ҳарифаш то як андоза номаълум. клуби футболи норак. клуби футбол аз шаҳри норак яке аз шаҳрҳои футболӣ ҳам ҳаст. норак таҳти рақами 7 номнавис карда мешавад. хуб, идома медиҳем. рақами 11. рақами 11. ҳарифи дастаи
саразми Панҷакент ҳоло маълум хоҳад шуд. Аввалин бозиро фикр мекунам Саранс мизбонӣ хоҳад кард. клуби футболи Шодмон. Клуби футболи Шодмон аз шаҳри Ҳисор ду шаҳри бостонӣ дар даври аввал бо ҳам рӯбарӯ мешаванд. Панҷакент ва Ҳисор. Хуб, идома медиҳем. рақами 5. Рақами 5. бинандаи азиз, ҳоло зери рақами 5 ҳарифи дастаи Ҳулбук муайян мешавад. Сомон Данғара. Клуби футболи Сомон ноҳияи Данғара ва ба ин дастаам барор мехоҳем. Ҳулбук бозии худро муқобили Сомон баргузор мекунад. хуб, идома дорад. 3 тими дигар боқӣ мондааст. рақами 13. рақами 13. Сувери нестин шумо? хуб, мебинем Душанбе набуд? дастаи футболи Душанбе. Бозии аввалинро хуб дастаи футболи Душанбе ки онҷо тими наврасони 16-солаи Тоҷикистон бозӣ мекунад дар сафар дар ноҳияи дӯстӣ баргузор мекунад. Таърихи бозӣ ба ҳар сурат маълум нест, моҳи апрел аст. хуб, идома медиҳем. ду ҷуфти дигар боқӣ мондааст. рақами 8. рақами 8 ҳарифи дастаи Панчер ҳоло маълум мешавад. хуб, аллакай маълум аст ки кадом дастаҳо ва яке аз онҳо ҳарифи Панчер хоҳад буд. Акай Фарух Хати. дастаи Клуби футболи Моҳир. клуби футболи Моҳир як рақобати бисёр хубу арзандаро дар даври аввал мо дар ноҳияи Ёвон хоҳем дид. ва охирин рақам, ин рақами 10 аст. ва дӯстони азиз, инак охирин иштирокчии Лига Якумам аз сабад берун карда шуд. Клуби футболи Рангон. клуби футболи Рангон аз ноҳияи Рӯдакӣ ки ин даста ҳам фикр мекунам ҳадаф дорад ки натиҷаи хуб ба даст оварад ва ҳама ҷуфтҳо дар рақобатҳои Лигаи Якум муайян шуданд. хуб, ба назари ҳардуи шумо кадоме аз ҷуфтҳо ба истиснои ҷуфти дастаҳои Ҷиликул Душанбе ки онҷо бештар шумо мутасаддӣ ҳастед барои шумо писандтар аст ва мехоҳед ҳамин бозиро тамошо кунед? барои Асаддин Ҳабибуллоев кадом бозӣ? Яке аз бозиҳои ҷолиб фикр мекунам бозӣ байни дастаҳои Моҳири ноҳияи Ёвон ва Паншери Ҷалолиддини Балхӣ. ин муддаъиё барои зиндаҳои болои чемпионати мавсими имсола. Сомон Ҳулбук, Сомон ноҳияи Данғара Ҳулбук фикр мекунам бозие хуб мешавад. хуб, барои Нуриддин Давронов? барои ман бошад дар ҷои аввал дастаи академияи худ дастаи Душанбе аст, барои ин ки хуб, баъд аз он бошад бозии Моҳир ва Паншерро интизор мешем. бозии хуб. бале, бозии хуб ва ҷолиб моро интизор аст ва фикр мекунам ки пахши мустақим ташкил мекунам. хуб, ба ҳар сурат дӯстони азиз, биёд як маротиба ҷуфтҳои албатта даври аввалро барои шумо ироа мекунем. ҷуфти якум ин дастаҳои Рахш ва Исфара ҳаст. ҷуфти дуюм Сарои Камар Сарҳадчӣ, баъдан Шоҳмансур Мастчоҳ, Ҷиликул Душанбе, Сомон Ҳулбук, Саразм Шодмон, Норак Рангон ва Моҳир Паншер. тавре гуфтем бозиҳои аввал таърихи 3 апрел шурӯъ мешаванд, 4-5 апрел бошад, боз рақобатҳои дигар сурат мегиранд. ҳатман тақвими бозиҳо аз ҷониби Лигаи футболи Тоҷикистон тартиб дода мешавад ва баъдан нашр хоҳад шуд. мебинем ки дастаҳо бозиҳои худро дар кадом таърихи рӯз барпо менамоянд. хуб, ба ҳама дастаҳо барор мехоҳем. ба Асаддин Ҳабибуллоев, Нуриддин Давронов ҳам барори кор таманно дорем ва ногуфта намонад дӯстони азиз ки баъд аз анҷоми маросими қуръакашии Лигаи Якум боз маросими даври муқаддамотии рақобатҳои
ҷоми Тоҷикистон ҳам барпо хоҳад шуд. Хуб, барори кор мехоҳем ба шумо ба дастаи Душанбе, ки намоянда аслан аз академия ҳаст ва тими наврасони Тоҷикистон барори кор таманно мекунем ва фикр мекунам назар ба мавсими гузашта ки зинаи сеюмро гирифта буд, имсол бояд натиҷа баландтар бошад. Барори кор ба шумо. дӯстони азизу арҷманд, маросими қуръакашии рақобатҳои лигаи якуми футболи Тоҷикистон дар соли 2026 буд ки ҳоло ба таври мустақим аз шабакаи футбол манзури шумо гардид. Ба ҳама дастаҳои лигаи якум барори кор таманно мекунем ва бовар дорем ки бозиҳои мавсими имсолаи чемпионати Тоҷикистон ба ин дастаҳои лигаи якум боз ҳам хубтару беҳтар мешавад ва тибқи қоида муқаррарот чемпиони мавсими имсола мустақиман рухат мегирад ба лигаи олӣ ва дастае ки зинаи дуввумро ишғол мекунад дар бозиҳои рафту баргашт бо намояндаи 11-уми лигаи олӣ рақобат мекунад ва он ҷо тақдири рухати дуввум ҳаллу фасл мешавад ва дастае ки зинаи охирро ишғол мекунад, зинаи 16-умро ба лигаи дуввум хоҳад рафт. Ба ҳама намояндаҳои дастаҳои футболи лигаи якум барори кор дар соли нав таманно мекунем. Ба шумо бинандаҳои азиз ки мустақиман ҳоло маросими қуръакашии лигаи якумро тамошо кардед, муваффақият ва тамошои беҳтарин бозиҳои лигаи якумро таманно дорем. сеҳатманду пирӯз бошед. хайр. саломат бошед. оле бишне қуръакаши
ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳозирини гиромӣ, хуш омадед ба маросими хӯрапартоии ҷоми Тоҷикистон дар соли 2026. Ҳамаи шуморо хайрамақдам мегӯем ва имрӯз маросими қуръакашии даври муқаддамотии ҷоми Тоҷикистон баргузор мешавад. Дар ду даври муқаддамотии ин мусобиқаи анъанавии футболи Тоҷикистон 16 намояндаи Лигаи Якум иштирок мекунанд ва дастаҳо дар ду давра бо ҳам рақобат мекунанд. Тимҳое ки ғолибият ба даст меоваранд баъд аз ду даври рақобатҳо роҳат ба даври 8 ниҳоии ин мусобиқаро пайдо мекунанд ки он ҷо бо 12 намояндаи Лигаи Олӣ рӯбарӯ мешаванд. Ва аз миёни 16 дастае ки дар бозиҳои муқаддамоти ҷоми Тоҷикистон иштирок мекунанд, танҳо 4 ғолиб роҳи худро ба даври 8 ниҳоии ин мусобиқа ҳамвор хоҳанд кард. Хуб, тавре медонем қаҳрамони феълӣ ё барандаи феълӣ ҷоми Тоҷикистон ин бошгоҳи футболи Регар Тадаз аст, ки дар 2 соли охир тавонист ҷоми кишварро ба даст оварад. Имсол кадом даста дар ин мусобиқа муваффақ мешавад ва ҷомро ба даст меоварад, вақт нишон хоҳад дод ва шояд аз миёни дастаҳои Лига Якум бошад ки дар ин мусобиқа натиҷаи хуб нишон бидиҳанд. Хуб, имрӯз боз ҳам дар маросими қуръакашӣ ин мусобиқаи анъанавӣ ба мо кӯмак мекунанд ду нафар аз футболбозони собиқи тими миллии Тоҷикистон. Аслиддин Ҳабибуллоев, собиқ бозингари тими миллӣ дар солҳои 1998 ва 2006. Шуморо даъват мекунем ба саҳна. ва ҳамчунин собиқ бозингари тими миллӣ дар солҳои 2008-2019 Нуриддин Давронов. хуш омадед ба маросими қуръапартоии ҷоми Тоҷикистон 2026 ва тавре медонем баъд аз рақобатҳои Лигаи Олӣ ин яке аз мусобиқаҳои бисёр ҳам бошукӯҳ дар футболи Тоҷикистон ҳаст. шумо ҳам борҳо дар ҷоми Тоҷикистон муваффақ шудед дар дастаҳои гуногун ва имсол мебинем ки шояд барои ба даст овардани ҷом дастаҳои Лигаи Якум ҳам талош кунанд. шумо аслан бовар доред ки дар баробари тимҳои Лигаи Олии Тоҷикистон як намоянда аз Лигаи Якум метавонад барои ҷом мубориза барад? умуман ҳамин гуна таҷриба дар фаъолияти футболбозӣ шумо боре ҳамрух дода буд? марҳамат. як мавзӯъро бояд қайд кард ки нисбати ҷоми Тоҷикистон бисёр дастаҳое ҳастанд ки намехоҳанд сарфаи зиёдӣ кунанд, хароҷоти зиёдӣ, масрафи зиёдӣ кунанд. фикр мекунанд ки дар марҳилаи оянда бо дастаҳои пурқувват мо мехӯранд. барои ҳамин нисбат ба ҷоми Тоҷикистон онқадр таваҷҷӯҳ надоранд. дастаҳои Лигаи Якум, дастаҳои Лигаи Якум, Лигаи Олӣ ҳам ҳамчунин ҳастанд баъзеашон ва фикр мекунанд ки ҳамин иштироки дастаи ҳулбуки ноҳияи восеъ дар ҷоми Федератсияи футболи Тоҷикистон мавсими 2026 як чиро исбот кард ки аз дастаҳои пурқувват ҳарос кардан дар кор нест. барои пешрафтан, тезтар салқа ёфтан, пурзуру бақувват шидан бояд бо дастаҳои пурқувват баромад кард. барои ҳамин ин як намунаи ибрат аст ки мумкин дар шавад барои дигар дастаҳо ва дар назди худ ҳадаф гузоранд ки барои ба даст овардани ҷоми Тоҷикистон мубориза баранд ва омодагии хуб бинанд. бале, шумо чӣ назар доред Нуриддин? бале устод дуруст қайд карданд. фикр мекунам ки бисёри дастаҳои Лигаи аввал, Лига Якум метавонанд ҷомро ба даст оранд. бозии аввали мавсими нав дастаи Сардор бо Истиқлол бозии хуб нишон дод ва бозии мусобӣ ба анҷом расид ва чӣ хеле ки устод қайд карданд, аз рақиби қавӣ тарсидан дар кор нест, майдон аз далер аст. бале, ва
ба ҳар сурат мебинем ки кадом даста натиҷаи хуб ба даст меоварад ва тавре гуфтем бинандаҳои азиз ҳозирини гиромӣ ки аз миёни 16 дастаи иштирокчии лигаи якум танҳо 4 тим рохат мегиранд ба даври ҳаштякниҳоӣ ва онҷо бо 12 тими лигаи олӣ рӯбарӯ мешаванд. Ба ҳар сурат ҷоми тоҷикистон ҳам яке аз мусобиқаи бисёр ҳам хубу анъанавӣ аст ки дар футболи тоҷикистон баргузор мешавад. Назар ба соли гузашта имсол сар карда аз бозиҳои даври ҳаштякниҳоӣ рақобатҳо ҳам хонагӣ мешавад ҳам сафарӣ. Соли гузашта тавре дидем ҳамаи бозиҳо аз як рақобат иборат буданд ва имсол сар карда аз даври ҳаштякниҳоӣ бозиҳо ҳам хонагӣ мешаванд ҳам сафарӣ, вале ду даври муқаддамотӣ аз як рақобат иборат ҳастанд. Хуб тамошобинони азиз, тавре ҳоло барои шумо нишон дода мешавад дар сабади аввал ки ранги зард ҳаст рақамҳо гузошта шуданд ва дар сабади дуввум бошад ранги сурх дастаҳои лигаи якум. Ва биёед шурӯъ мекунем маросими қуръакаширо ва мебинем ки бо кадом рақам кадом даста номнавис мешавад ва бо кадом тимҳо рӯбарӯ мешавад. Шурӯъ мекунем аз Нуриддин Давронов. рақами 16. рақами 16 дӯстони азиз ва ҳоло мебинем таҳти рақами 16 кадом даста берун мешавад. ин марҳилаи қуръакашӣ каме ҳассостар ҳаст ба назарам. оиди саволи шумо бобоҷон дар мавзӯе ки дастаҳои лигаи аввал метавонанд дар бозии ниҳоӣ иштирок кунанд, таҷриба нишон дод ки соли 2020 дастаи равшани клуб дар бозии финалӣ бо дастаи хатлон бо ҳисоби 1-0 дастболо шуд ва бо иштирок кард дар бозиҳои байналмилалӣ. Бале. клуби футболи Сарои Камар. Бале, Сарои Камар ҳоло таҳти рақами 16 навишта мешавад. Даста аз ноҳияи 5 аст. Чанд сол пештар ин тим иштирокчии рақобатҳои лигаи олӣ буд ва дар ҷом ҳам то як андоза натиҷаҳои хуб ба даст меорад. Чанд сол пештар ҳам яке аз ҳарифи нобо буд барои тими Истиқлол. бозиҳои хеле ҳам хуб сурат гирифта буданд ва бо ҳисоби минималӣ баъдан дастаи Истиқлол ғалаба кард. Хуб, биёед идома медиҳем. ҳоло ҷуфти даври аввали муқаддамотиро мебинем кадом даста рӯбарӯ мешаванд бо ҳамдигар. Хуб, рақами 12. рақами 12 таҳти рақами 12 ҳоло кадом даста аз сабад берун мешавад. дастаи Шоҳмансур, ноҳияи Шоҳмансур. дастаи Шоҳмансур аз ноҳияи Шоҳмансур ва рақобатҳо аз як бозӣ иборат ҳастанд. дар куҷое ки баргузор мешаванд тибқи қуръакашӣ бештар дастаҳои мизбон афзалият доранд агар дар майдони худ бозиро баргузор кунанд. хуб, идома медиҳем. Нуриддин Давронов. рақами 14. рақами 14 ҳоло аз тарафи муқобили сетка дастаҳо берун шуда истоданд ва мебинем таҳти рақами 14 кадом тим. клуби футболи Норак, шаҳри Норак. клуби футболи Норак аз шаҳри Норак. хуб, идома медиҳем. аз ҳама финали хотирмон Нуриддин барои шумо дар ҷоми Тоҷикистон кадом буд? ё бинобар сабаби зиёд будани финалҳо дар хотиртон нест? бале, шумо дуруст хайр кардед, дар ёд надорем, барои он ки ҷоми Тоҷикистон солҳои охир, 2-3 мавсими охир хело ҷолиб, хело шавқовар мегузарад. барои он ки солҳои пеш дастаи Истиқлол он соле ки мо фаъолият мекардем чӣ хеле гӯям ҳамеша муваффақ мешуд. бале, муваффақ мешуд, рақобатпазир набуд ва мо шоҳиди он шудем ки ҷом ҳам як ба сатҳи баланд баромад ва дигар дастҳо ҳам метавонанд ҷомро ба даст оваранд ва дар бозиҳои байналмилалӣ иштирок кунанд ва футболи меҳанро хуб муаррифӣ кунанд. бале, мисоли ин Регард аст. бале. хуб, таҳти рақами 13. ҳоло мебинем таҳти рақами 13 кадом даста инҷо маълум мешавад. ҳарифи дастаи Норак хоҳад клуби буд. футболи Рахш, ноҳияи Восе. клуби футболи Рахш аз ноҳияи Восе ҳарифи тими Норак хоҳад буд дар даври аввали муқаддамотӣ. хуб, давом мекунем. идома медиҳем.
Нуриддин. рақами 15. рақами 15. ҳоло мебинем таҳти рақами 15 кадом даста берун мешавад. Барои шумо кадом финал хотирмон буд дар фаъолияти футболбозиятон? соли 2005 дастаи ваш дар бозии ниҳоӣ бо дастаи регар вохӯрдем, мутаассифона шикаст хӯрдем. дар қисми аввали бозӣ суруб ҳомидов ба дарвоза мо як ҷарима 11 метра ба дарвозабон шумо будед? дарвозабон ма баъд 11 метраи ҷавобиро ман ба дарвозаи регар ба сама расондам. бозӣ бо ҳисоби 1-1 ба анҷом расид. дар силсилаҳои 11 метра мутаассифона аз дастаи мо фақат ман ба сама расондам, дигарон хато задан ё дарвозабон киҳо ки хато иҷро карданд? камол ортиқ буд ба фикран хато накунам, меҳроб завурбеков буданд. ҳамин бозӣ ёдам ҳаст. дар ёдатон мондааст? бале. хуб мебинем ки ҳоло таҳти ин рақам кадом даста? дастаи регар ҷомро соҳиб шуд ва мо амсол қаҳрамони тоҷикистон шудем дар лигаи олӣ? дар чемпионати тоҷикистон. бале. дастаи клуби футболи рангон. хуб дастаи клуби футболи рангон. хуб ҳоло мебинем ки боз ҷуфтҳои дигар чӣ гуна мешаванд? рақами 1. рақами 1. хуб рангон ҳарифи сарои камар аст, ҷуфти навбатӣ дар даври муқаддамоти ҷоми тоҷикистон. клуби футболи моҳир. клуби футболи моҳир таҳти рақами 1 ҳоло навишта мешавад. Нуриддин, барои умуман шумо дар фаъолияти футболбозиятон ғайр аз он ки дар финал иштирок кардед, аз ҳама бозии ҷолиб дар ҷоми тоҷикистон кадом буд? аз ҳама бозии ҷолиб бо дастаи регар дар майдони вахш дар бухтар буд? бале, дар бухтар. соли 2012 буд? бале, мо дар ин бозӣ дучори бухт гаштем. ҳамин бозӣ хотирмон буд. бале. барое ки дар ин даста бисёр футболбозони боҳмаҳорат ба монанд ҷамшед исмоилов ва ибрагим рабимов, хуршед маҳмудов бозӣ мекарданд. дар ин бозӣ мо дучори бухт гаштем. ҳамин бозӣ дар ёди ман буд. сармураббӣ даста Никола Кавазович буд ба назарам. бале, Кавазов. Рафиков рафиков буд. бале. хуб рақами навбатӣ дӯстони азиз, рақами 10. рақами 10. ҳоло мебинем таҳти рақами 10 кадом даста инҷо номнавис мешавад. бори дигар хотиррасон мекунем ки бозиҳои даври муқаддамотӣ ки аз ду марҳила иборат ҳастанд, аз як клуби футболи саразм Панҷакент. клуби футболи саразм аз шаҳри Панҷакент маълум мешавад ки саразм бозии аввали даври муқаддамотиро дар ҷоми тоҷикистон дар сафар баргузор менамояд. рақами 2. хуб рақами 2 таҳти рақами 2 хуб таҳти рақами 2 клуби футболи ҳулбук. дастаи футболи ҳулбук ҳарифи тими моҳир дар даври аввали муқаддамотӣ. аз байни ин дастаҳо як тимро хат мегирад ба даври дуввуми муқаддамотӣ аз миёни дастаҳои Мубин Эргашев ва Маҳмадҷон Ҳабибуллоев. бисёр бозии ҷолиб мешавад. рақами 6. хуб рақами 6 ҳоло мебинем таҳти рақами 6 клуби футболи паншер. клуби футболи паншер ва маълум аст ки паншер ҳам бозии аввали муқаддамотиро дар сафар баргузор мекунад. ба ин даста ҳам барор мехоҳем. агар ҳарчи бештар дастаҳои пурқувват ба даврҳои баъдӣ раванд, сатҳу сифати бозиҳои ҷоми тоҷикистон ҳам хеле ва хеле боло хоҳад рафт. рақами 8. рақами 8 рақами 8 клуби футболи исфара. хуб клуби футболи исфара таҳти рақами 8 номнавис мешавад. ва як соли дигар ба Аслин Ҳабибуллоев шумо гуфтед ки соли 2005 финали ҷоми тоҷикистон буд. Суроб Ҳамидов гол зада буданд ба дарвозаи шумо. дар фаъолияти футболбозии шумо аз ҳама ҳамлагари
бисёр хатарнок барои дарвозабонҳо дар давраи футболбозии шумо ки буд? Ба истиснои Сӯроб Ҳамидов ҳамлагарои ки шояд бисёр дарвозабонҳо ҳарос доштанд. Пирмурод Бурҳонов буданд, Пирмурод Бурҳонов, Осим Бобоев буданд, Эҳсон фамилияш фаромӯш кардам, дастаи Хуҷанда бозӣ мекарданд, Ҷомихон Муҳиддинов буданд. бозингарони ҳамлагарони батаҷриба. хуб буданд, бале. Хуб бошад, ба ҳар сурат мо бовар дорем ки Нумон Ҳакимов Нумон Ҳакимов муқобилан бозӣ мекард. вақте дар ҳайати дастаи парвоз Парвоз дар Регар бозӣ мекард, дар Парвоз бозӣ мекард. хуб рақами 4 4. рақами 4 ва ҳоло мебинем таҳти рақами 4 кадом даста аз тарафи чапи сетка ки охирин даста хоҳад буд. Клуби футболи Ҷиликул аз ноҳияи дӯстӣ. Ва акнун ҳарифоне ки аз тарафи чап шумо мебинед, ҳоло маълум мешавад 5 ҳарифи онҳо. Мебинем кадом даставо ҳастанд. Нуриддин идома медиҳем. Агар 4 нагирад. Рақами 5. рақами 5 ҳарифи дастаи панчер ҳоло маълум мешавад. шояд мухлисони панчер интизор доранд ки як ҳарифи андаке шояд сустар бо онҳо рӯбарӯ шавад. Дастаи Шодмон. Дастаи Шодмон, аммо як тими воқеан ҳам рақобатпазир муқобили тими панчер рақобат хоҳад кард дар даври аввали муқаддамотии мусобиқа. рақами 11. хуб рақами 11 ҳарифи дастаи Шоҳмансур ҳоло маълум мешавад. Душанбе. Клуби футболи Душанбе дастае ки онҷо ҳам Асаддин Ҳабибуллоев, ҳам Нуриддин Давронов фаъолият мекунанд, тими наврасони 16-солаи Тоҷикистон ва бозингароне ки аз академия ҳастанд, аз академияи клуби футболи Истиқлол. хуб рақами 3. рақами 3 ҳарифи дастаи Ҷиликул ҳоло муайян мешавад дар бозиҳои аввали даври муқаддамотии ҷоми кишвар. Клуби футболи Сарҳадчӣ. клуби футболи Сарҳадчӣ аз ноҳияи Мир Саид Али Ҳамадонӣ ҳарифи дастаи Ҷиликул мешавад. ва инак ду рақами дигар рақами 7 ва 9 боқӣ монданд ҳарифи дастаҳои Исфараву Саразм. рақами 7. рақами 7 ҳарифи дастаи футболи Исфара ҳоло маълум мешавад. Масчо. клуби футболи Масчо, ҳарчанд мо интизор доштем ки дар даври аввал албатта Масчо ва Саразм бо ҳам рақиб шаванд, вале ин тавр нашуд. хуб охирин рақам ва охирин даста тамошобинони азиз барои мо шумо аллакай маълум аст рақами 9 ва зери рақами 9 ҳоло дастаи футболи Сомон аз Данғара ҳарифи дастаи Саразми Панҷакент аст. хуб дӯстони азиз, инак ҷуфтҳои аввали даври муқаддамотӣ ҷоми Тоҷикистон маълум шуданд ва дар ду акс барои шумо пешниҳод мешавад. биёед мутаваҷҷеҳ мешавем. Моҳир бо Ҳулбук, Сарҳадчӣ бо Ҷиликул, Шодмон бо Панчер, Масчо бо Исфара, Сомон бо Саразм, Душанбе бо Шоҳмансур, Дерби Душанбе, Рахш бо Норак ва Рангон бо Сарои Камар. ва агар ба тарафи дигари ҷадвал мутаваҷҷеҳ шавем, дӯстони азиз, тавре барои мо шумо маълум аст, инҷо ғолиби ҷуфти аввал барои мисол як мисол меорам, ғолиби ҷуфти Моҳир Ҳулбук бо ғолиби ҷуфти Сарҳадчӣ Ҷиликул бозӣ хоҳанд кард ва ба ин тартиб ғолиби ҳамин ҷуфтҳо ба даври дуввуми бозиҳои муқаддамотии ҷоми Тоҷикистон рохат мегиранд ва аз миёни ҳамаи ин тимҳо танҳо 4 дастаи беҳтарин ба бозиҳои даври 8-1-ниҳоии ҷоми Тоҷикистон ки онҷо 12 тими лигаи олӣ интизор ҳастанд шомил карда мешаванд. хуб боз ҳам дар фарҷом ман мехостам
назари шуморо дар мавриди беҳтарин ҷуфтҳо дар даври аввали муқаддамоти ҷоми Тоҷикистон бифаҳмам, ба истиснои ҷуфти Душанбеву Шоҳмансур ки онҷо шумо мутасадди ҳастед. Шурӯъ мекунем аз Нуриддин Давронов. фикр мекунам ки бешубҳа бозии моҳир бо дастаи Ҳулбуқи Восе беҳтарин бозӣ хоҳад шуд. ба назари шумо خیلی پیشتر قای کرده گفتیم دور اولی چمپیونات تاجیکستان باید دستای لیگ اولی نشون داد که بازی ها رو پیشگیری کردن بسیار دشوار است. باید نسبت بعضی نتیجه ها و باید اون رو قید کرد که وابسته به اون رهبریت دسته مربیان در نزد خود چه هدف میگذارن همش از همین وابستگی دارن و به گفتو به چون چرا البته بازی بهترین فکر میکنم با این دسته های کلوب فوتبال ماهر و هولبوک برگزار میگردد. мо ҳам бесаврона мунтазир ҳастем ин ҷуфти рақобатҳо, вале боз ҷуфтҳои дигар ҳам метавонанд ҷолибтар ҳам бошанд, махсусан рақобати дастаҳои Шодмону Панчер. дастаи Шодмон мавсими гузашта дар лигаи якум ба ҳар сурат натиҷаи хуб нишон дод ва Панчер бошад аз лигаи олӣ ба лигаи якум рафт. хуб, аз собиқ футболбозони тими миллии Тоҷикистон Асадиддин Ҳабибуллоев ва Нуриддин Давронов изҳори сипос мекунем ки имрӯз моро ҳамроҳӣ карданд дар маросими қуръакашии ҷоми Тоҷикистон. ба шумо ҳам барои кор таманно дорем ва бовар дорем ки дастаи Душанбе ба натиҷаҳои баланд ноил мешавад. دربی دوشنبه бале, ва гуфта намонад ки мо дар даври аввали муқаддамоти ҷоми Тоҷикистон дерби Душанберо мебинем. Душанбе бо тими Шоҳмансур рӯбарӯ мешавад. хуб, ногуфта намонад ки бозиҳои аввали даври муқаддамоти санаи 22 апрел сурат мегиранд ва бозиҳои даври дуввуми муқаддамоти моҳи май баргузор хоҳанд шуд ва бозиҳо аз як рақобат иборат ҳастанд. ба ҳамаи дастаҳо, ба ҳамаи ҷуфтҳо мо барор мехоҳем ва бовар дорем ки рақобатҳои мусобиқаи анъанавии париматч ҷоми Тоҷикистон 2026 дар сатҳи баланд баргузор мешавад ва дастаҳои арзанда роҳи худро ба даври 8 ниҳоии ин мусобиқа ҳамвор мекунанд ва баъдан дар ин даври мусобиқа бо тимҳои лигаи олӣ мо рақобатҳои хеле ва хеле ҷолибро хоҳем дид. ба ҳамаи шумо барори кор таманно мекунем. бинандаҳои азиз, бо шумо ҳам хайрхуш мекунем. то нашрҳои дигар сеҳатманду пирӯз бошед. хайр. дӯстои азиз, як лаҳза мешинем сухан ба намояндаи департаменти иншоотҳои Федератсияи футболи Тоҷикистон Раҳмон Муртазоев дода мешавад. якчанд сухан доранд ва баъдан бо ҳамин тамом.